Салом, бонувони зебо. Имрӯз мо куртаи прямойро медузем ва кокеткаи он накладной аз боло мебиёяд. Ҳамин накладнояшро чӣ қадр тарз духтанашро ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам. Курта оддиам, куртаи прямой. Просто дар пеши кокеткаш аптачка намемонем, аз тарафи дарун намегардонему. Мо онро накладной рост мекунем. Чӣ хеле ки шумо медонед, ман ҳама вақт флизелинро дар астарак мечаспондам. Анаи ҳозир ман дута яхела дорам, дута материалҳои яхела манам ин барои накладной духтан. Дар ин ҷо ҳозир ман флизелинро дар основной материал мечаспонам, дар астаракаш не. Шумо давомашро тамошо кунед ва мефаҳмед барои чӣ ман онро ин дафъ дар астарак намечаспонам флизелинро ва дар матои асосӣ мечаспонам. Мана бинед бонувои зебо, ман ҳозир анехел дар флизелин фасонро кашидам. Акнун ба шумо мефаҳмонам. Флизелинро ман хел дуқада карда, оли дар материал начаспонда, даҳани куртаро гирифтем, тайёраш бояд 17 шавад. Ман инҷа ҳозир ровна 8, где-то 8-8.5 гирифтам. Дарозиш аз мо бояд 17 биёяд, ман ина инҷо 18 гирифтам. Кушоди инҷа 16, где-то 15 анохе биёяд, мана 7.5 медузем, 15 мешавад. Пас аз он ҳамин тарафа ба мел мекашем, аз ин тараф намоён мешавад, боз ин тарафашро мекашед. Баъд аз он 4 сантиметри, манам хел 4 сантиметри монда ҳамаи ҷояшро манам хел то ҳамҷа чен карда, ман ин фасони бо поёнашро кашидам. Баъди аз ин кашидан, бо аз ин тараф гардонда, ин тарафашро кашидам. Мана ин хел мешавад. Инро дар болои манамин астарак бояд клей кунем. Манам хел клей мекунем ва дигарияшро аз поёнаш хел монда, ман хел дута болои ҳам, ман хел вақте ки инро шумо алка мечаспонед, анам хел мемонед болои ҳам ва бо ё ки ба дастӣ медузед, штоб наҷумад материалатон, ё ки ба булавка инро мечинед, аз болои ҳамин хаттатон ҳатман закрепка қатӣ, манам хел туғри карда кунҷ ба кунҷ аз болои ҳамин дарзотон медузед мошинагӣ. Баъд чӣ хел онро мо он тараф мегардонем, боз ман ба шумо нишон медиҳам. Мана бонувои зебо, манам хел духтам. Духтагӣ ман аз рӯи мел буд, бо инҷа ягу ҷоша ман камтар туғри кардам, камакак кушодтар гирифта будам, майдатар кардам. Хай шумо бо аз рӯи размер дам хел 4 сантиметри, мумкин ки яхел ҳаста ки 3 сантиметр мепӯшад, ҳастаст ки памтар мепӯшад. Мана хел анаин аз тарафи қафош мана дарзош бинед, ҳамаш яхел омадагиа. Анакун бонувои зебо, манами кунҷака мебурем, инҷоям мебурем, ҳамаша камакаки, манам хел камакак, инҷоям камакак, ҷое ки ман чуқур рафтага инҷоям мебурем, иснашам инҷоям камакак бурида то инҷая мебиёем. Мана хел ҳама гирдо ба гирд буридагиам. Ина нукаша ман хел мебурем, ҷои инҷа ростша мебурем, инҷа то пеши дарза мебурем. Ҳама ҳамин дарзакуна камакаки буридагия. Анакун инро чӣ хел мегардонем? Инро ҳозир мо аз ин ҷо намегардонем, барои каҷу килеб мебиёяд. Ман ба шумо як кори дигарро нишон медиҳам. Ман ҳамин тарафе ки флизелин часпондагиам инею бе флизелинашро анами худашро тоқа манам хел ҳозир мегирам мебурам. Баъд инро тоб метиҳам. Бо диққат нигоҳ кунед. Бинед, ман ҳозир ба инро 2 сантиметри хат кашидам. Ана хел 4 сантиметр буд, анаку 2 сантиметри байнашро хат кашидам ва бо қайчи ҳамин тарафи бе флизелинашро манам хел мебурам. Анакун инҳоро мана хел тоб дода, ба тарафи пушт медузему, ин тарафро боша байнашда клейкавина мемонему, асар дарзмол мекунем, мечаспонем. Ин дар болои пешаки курта ки омад намоён намешавад. Мана хел мешада, ҳозир ина хел тоб метиҳем. Манам хел кокеткаро бинед чӣ хел хушрӯ омадам, ба тарафаш аккуратна лаб ба лаб духтам, ана аз пушташ ман хел мебиёяд ҷои буридагиш. ҳозир ҳаминоя дар мобайнаш клейкавина монда, инро утюг карда клей мекунем, манам хел мечаспонем, пушташдам наметова.
мана байнашда клейка монда утюг кардам, мана хеле клейка байни ҳамидам монда, байнашда инро зич карда аз болош утюг мекунем, мечаспам. ин баъд вақте ки дар болои пешак монад, ин наметоба дига. ана бонувои зебо тайёр кардем. пушташро ҳам утюг кардем. бинед, маълум нест. Камакак як хел ҷош вақти буриданда каҷ омада буд. ана ин тарафош маълум нест, дидед? ҳама тарафаш ҳам як хел мебиёя. инро акун пешакро қадро байнашро утюг мекунему меёбем, баъд ҳам хел мечаспонем. ин аз боло мебиёя. ягон ҷош агар нофаҳмоӣ бошад ба ман боз нависонед аз комментария. ин курта размери 42-44 размер мебиёя. куртаи оддӣ прямой бе вытичкаи фақат дар бари сина, харобака иодам ва инами кокеткаш анами хел. бинед, инро аку ман духтанашро сёмка намекунам, барое ки ҳамаи наворҳои ман қариб куртаи прямои духтана. просто хостам ба шумо тарзи кокеткаи ами накладноя духти осонашро нишон диҳам, ки ҳама тараф як хел биёяд.